ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин навори имза мо якчанд намуди хонаҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои беҳад арзон. Ирӯз 5 августи соли 2024 1000 рубл 123 сомонӣ ба канали Савдо ТВ хушомадед. Ирӯза навор астай. Хонаҳо аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, Ҳисору Регар, Кулуб, Файзобод, ноҳияи Панҷ ва дигар минтақаҳо баҳри шумо ва квартираҳои фурӯшамаста аз Хуҷанд, аз Душанбе, аз Ҳисору Регар ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон баҳри шумо беҳтарин хонаҳо, хулас бачаҳо 17 дона хонаи фурӯшӣ аз 45000 сум хонаҳо сар мешавад. Бо диққат то охир тамошо кунен. Кадом хонаи маъқул мешавад, соҳибоша занг бизанед, рафта харидор кунен. Ба хотири пешрафти ҳамаи канали Савдо ТВ, ҳамин наворда дӯстон ҳама каса лайкора бизанед, дар канали мо подписатсия кунед, подписатсия. Ана акама эълона сар мекунед, шумо шин тамошо кунед бачаи азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. Бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулуб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ина кули Душанбе, кули Душанбе, بعد میخواد کلی شنبه نه ماست میشه ماست هم میگذاریم خونه آنمی تریتوریا دانشه باینده رایده نمیتونه باینده خونه یعنی که اهمی روی رای کلان خب خونه را پریمیر نه اگر که خیلی کجاک بریم 2 کیلومتر میشه اگر که راست پریاموی так 500 метра прямой да айрираи калон. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дӯстон дар ноҳияи восе деҳаи Эмомалӣ 6 сотих 4 комната обсвет дорад. 250,000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. рақамҳо барои тамос 0810 дастӣ ёки WhatsApp 55 54. ана ҳамин хона бо тамоми санъат ремонт кардагиа. дӯстони азиз, ҳама тарафа об, свет, бескамбуд, мактаб, масҷид, мағоза ҳамаш дар наздикиш ҳастай. хоб суратҳои хонааш бачаҳо дар видео омагӣ нестай. ремонтҳои хона беҳад зур, евроремонт бачаҳо, маълумоти пурра. рақамҳои дастӣ, WhatsApp, занг зада аз номи канали Савдо ТВ муроҷиат кунед. даруни хона беҳад ремонти зур бача азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кулуб, деҳаи Шулулу. ана ҳамин хонача бояд чи дарҳол савдо карда шавад. масоҳати 5 сотиха ду дар хона кардагӣ, ҳаққи ҳамсоя ҳама зиндагӣ доранд. барои тамос рақамҳои 0810 ёки WhatsApp 55 54. ана ҳамин хона ҳам бояд чи бо нархи 45000 сум савдо карда мешавад. документош ҳастай, маълумоти пурра. оиди ҳамин хоначаи барак занг занед бачаҳо аз номи канали Савдо ТВ. беҳтарин хонача, муомила кунен, бигирен ша. мегзарем ба чорумин эълони ирӯза. ҳамин бародар мега: ассалому алайкум дӯстони азиз, манда замин дар курай дар наздикии бозори Меҳргон ё Калинин ёки Нагорный ё Лучоб замин дар курай 6 сотих дар курмай. касони ҳамин тарафҳо заминои фурӯшӣ дорен, мада занг бизанед мега мегирем мега. ҳамин рақамҳои 900 22 27 80 метонен муроҷиат кунен. заминдоро ина амека замини шуморо мехара. ҳамин тарафҳои Нагорный, Лучоб, Калинин, Меҳргон бошад, мегира. ина шанси беҳтарин буфурӯшени заминотона. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, роҳи Қалъа меган ёки роҳи Шарора, деҳаи Навобод.
120,000 сомонӣ нархш. 120,000 тоҷикӣ ин нарх беҳад мақсад хеле нархҳо камай. Масъалаи обсвет дорад. Рақамҳои 50-50 дастӣ, 76-76 ватсап, об кашидагӣ то хонара, кухнӣ, баня, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. маршруткаи 126 ва дигар маршруткаҳо аз пеши хона мегзаранд. хоб масҷид, мактаб, мағозаҳо, аптекаҳо ҳамаш дар пеши хона дӯстон ҳастай. ина ҳамин хонаҳо амиқа састаяни кардианша болуш маҳкам. касе ки мехара 120,000 сомонӣ боз муомила дора. занг зада бачаҳо маслиҳатка бигирен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи шаҳри Туз. бачакҳои шаҳри Туз ҳаминҷо ҳастен, тамошо кунен. ноҳияи шаҳри Туз, деҳаи Полигон бо нархи 160,000 сомонӣ савдо мешавад. сехонага 70 метри квадратӣ обсвет дора. дуюм этаж. аслан дом худаш деэтажа. барои тамос рақамҳои 939 дастӣ, +7 977 ватсап. хона дорои як хонаи 6x4, як хонаи 5x4 ва як хонаи 4x4 калидор балкон дора. обсвет ҳастай. ремонти хона мақсад бад нестай. документҳо ҳама 100%. мактаб 20 минута раҳай. масҷид дора, магазин ҳаст. хулас то райони шаҳри Туза 10 минута раҳай. маълумоти пурра дӯстон занг занен. шкафош дигарош падарка. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Чортут. нархша $95,000 меган бо сомонӣ 1 миллион сомонӣ. ана ҳамин қадар, ана ҳамин састаяни савдо мешавад. хоб 8 сотиха як хона дорад дӯстон азиз. кухни, аловхона, ванна, бассейн, обсвет бемушкилӣ. фундаментош рехтагӣ барои 5 хонаи дига, 5 хонаи калон ва 3 подвали калон. як калидор, як ванна. хулас харидори аниқ занг занен, худтон омада бинен. маъқул боша агар бигиренша. 2 мактаб дар наздикиш, аптека, масҷид, мағоза ҳамаш дар пешай. хонаи фурӯшӣ ҳаштум дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Дубеда, 6 сотих, 4 дар хона, 95,000 сомонӣ. абача 95,000 сомонӣ. ана ҳамин хона чӣ бояд савдо карда шавад. рақамҳо барои тамос 8005 ватсап +7 926 ахириш номераш 27 занг занед. деҳаи Дубеда меган. хоб ай район 2 километр дур. ремонт, коробка, обсвет ҳаст. ҳуҷҷатҳо 100%. гирди хона маҳкам, дарвоза ҳастай. магазин бозор Балниса наздикай. ягон мошини Тойота боша алиш мешава. мақсад не толка Тойота, дигар маркаи мошино ҳам боша ҳами ака алишам мекна бачаҳо. ина ҳами састаяни ҳозирашта 95 та кардан. боз камтар аз номи канали Савдо ТВ занг занен. худо хоҳад арзонтон мекунад дӯстон. Савдо ТВ барои шумо лубои хеле меҳнат кардестай. лайкора дар тарафи дасти чапай ҳатман бизанем бачаҳо азиз, фуромӯш накунем. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ 1, маҳаллаи Дарёбод бо нархи 250,000 сомонӣ боз муомилаш қатъияй. сехонага 4 сотих. 43-43 ахири номерош ватсап. 2 хона 6x3, 1 хонаш 4x3. магазин, масҷид, мактаб 200 метр разница дора роҳш дӯстон. роҳи калон боша 50 метр. ҳамин қадар барои калон трассара 50 метр айхона ҳай. фурӯхта мешавад срочна ба суми нақд 250,000 сомонӣ. боз муомила дорам. наворои Савдо ТВ-ра ҳаррӯзаша тамошо кунен. фикр мекунем гарини хонаҳои арзон аз канали Савдо ТВ тамошо мекунен. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, деҳаи Сари киштӣ Поёнда қарор дорад. 6 сотих, 3 дар хона, обсвет дорад.
178,000 сомонӣ. мега 178 мега муомила дорам. ватсапшон 4689. 6 сотих замин, 3 хона, 2 намуди об дорад. мақсад каналая ва оби качайка свет дорад. 3 хонага, 1 калидор, хонаҳо 3/4, мактаб, масҷид, мағоза, аптека, духтурхона ҳамаш наздикии хонада қарор дорад. дӯстон, ина ҳамин хонара касоне ки харидор ҳастен, ҳамон нафаро рақамҳои ватсап 908 84 46 89 аз номи канали Саудо ТВ занг бизанен. бо худо хоҳад бо шумо ягон сум скидка ҳам мекунад. дӯстон, чизе ки дар шумо боша барои фурӯш реклама кардан дар ватсапи мо дар аввал дар охир мондагиай ранги ҳами бародаро видеонавор карда, тоза карда, фасон карда равон кунем. худо хоҳад рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. ҳамин навори ирӯза иншоаллоҳ 80% хонаҳо савдо мешавад. бача азиз, мегзарем ба 11ҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, шоҳроҳи Душанбеву Ҳисор мега. 2 этажа, 8 хонага, 666,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ина ҳами ҳолат. рақамҳои телефон ё ки ватсап ҳами 814 0985. шоҳроҳи Душанбе Ҳисор. аз пеши хона машуткаҳои 8 26 25 42 46 6 15 41 мегзара. хона аз роҳи калон 50 метр 150 метр разница дорад. 2 ошиёна, 8 ҳуҷрага, 2 долон, ҳамоми даруна, зербинои хурд, падвал иборат аз ҳамё ва дигар дарахтони мевадиҳанда, ҳоҷатхона ва ҳамому ошхона, нонпасхона, ҳезумхона, мурғхона ва дигаро ҳастанд. хулас дараҷаи оли. зур занг бизанен, масъя кунен, об свет без проблема. 12ҳам хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната 7 сотих масоҳат дорад. дар ноҳияи Файзобод бо нархи 150,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ватсапшон 8180 аз номи канали мо пирсон кунен. хонаи фурӯшӣ мега ноҳияи Файзобода қарор дорад. алиш мешава. дар Ваҳдат ё дар Душанбе хона боша, агар варианти алишиам дӯстон ҳастай, ба нарх 150,000. ина ҳуҷҷатош, сертификати дигарош хулас ҳастай. бачако метонен муроҷиат карда бигирен. ша 150,000 сомонӣ. бачакои Файзобод ҳамиҷа ҳастен, ҳамиҷа бошен, нависен дар комментария ки мо Саудо ТВ-ра тамошо кардастем. мақсад агар бошен мо далши аз Файзобод навор кунем, набошен намонем, мебинем. 13ҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 20 сотиха. рости ҳамин навори ирӯзада 17 дона хона мондем. аз либоҷу ҳастай, медонем, аз либоҷу мондагим. 4 комната масоҳати 20 сотиха, ноҳияи 5, деҳаи Сомонӣ, ҷамоати намуна 175,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дорои 4 ҳуҷра, долон, аловхона ва анҷумхона ва ҳавзи 25 тоннага. нашод масъалаи обда дӯстон азиз, 25 тоннага ҳавз дорад. масъалаи ҳуҷҷатҳо 100%. як бор дига, 4 комната 20 сотих масоҳат, 175,000 сомонӣ, ноҳияи 5, ҷамоати намуна, деҳаи Сомонӣ. фаҳмо боша агар беҳтарин. хуш омадед ба ноҳияи 5. ина марамат. 14ҳам хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира 34 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем қарор дорад, ки бо нархи 195,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ин хонара бинен дар Душанбе, ҳай дар Гипразем бачаҳо. 195,000 шер бачаҳо. не ки соколне этаж будааст. 34 метри квадратӣ. рақамҳои ватсап 0070 занг занед. хона дар пол падвалаи Гипразем Борбада қарор дорад. Борбад 93/8.
наздики деҳқонбозор бари мактаби 91-да дӯстон ҳамин хона чӣ қарор дорад. Фавран савдо мешавад. 1.95 бо муомила дорад. Алиш мешава, алиш намешава нагуфтан. худотон бо дӯстон пешниҳод кунед, маъқул боша, алиш ҳам мешава. хонаи фурӯши 15-ум. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира, якм этаж, 30 метри квадратӣ, шаҳри Хуҷанд, квартали Баҳорда қарор дорад. ин ҳамин хона чӣ бояд дар ҳол савдо шавад. 230,000 сомонӣ, 230,000 муомила дорад. фавран фурӯхта мешавад. шаҳри Хуҷанд, квартали Баҳор бо ремонти хуби замонавӣ дар ҷои беҳтарин қарор дорад. хоб комнатаҳо тоза, хуб, удобни фасонак. хоб нашуд масъалаи документҳо камбуд надора. хулас занг бизанед бачаҳо азиз, муомила кунен, маъқул боша бигирен ша. то ҷое дар сурат дидесен ина ҳами состоянии хона чӣ савдо карда мешавад. маълумоти бештар рақамҳои 0899 ватсап шунда метавонед дӯстон муроҷиат карда бигирен ша. 16-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар 3 этаж, 34 метри квадратӣ дар кӯчаи Победа, улица Победа қарор дорад. хоб бӯстон Чкалов территория, 220,000 сомонӣ. ватсапшон 9990. бачаҳо, касоне ки хона роӣ мекунен, хоҳишай ҳаматон маълумотҳоро пирра карда равон кунен. мисол аму деҳора понне бигӯен бачаҳо азиз. баъзешон мақсад роӣ мекунанд, маълумоти пиррара роӣ намекунанд. хоҳишай ҳаматон инҷа ҳастаи тамошобино, яъне ки талаботшон маълумоти пирра талаб мекунанд. касе ки роӣ мекунад, фасон карда видео кунен ёки суратҳои фасон бигирен, баъд маълумотҳоро пирра равон кунен. кадом ноҳия, кадом деҳаву маҳалла. нашоти хона бачаҳо пирсеншен, мактаби Садиги магазин мега ҳамаш дар пешай. муомила кунед да. хонаи фурӯши 17-ум дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 4 этаж, 38 микрорайон дар шаҳри Ҳисор дар Шарора қарор дорад. 200,000 сомонӣ боз муомилаи хубам мекунанд ша. рақамҳои ватсап 2835 занг занед. духонага доми 4 этажаи кирпични сентри Шарора, Садик мактаб, больница ва бозорча ҳамаш як қадам раҳай мега. савдо дар пеши ҳамин хона. хона дар шаҳри Ҳисор, сентри Шарорада қарор дорад. муомилаи хубам мекунанд. худотон бу бачаҳо занг бизанен, чахчах карда бигирен ша. боварӣ дорем ки навори мо маъқул шид. навори Савдо ТВ ба 17 дона хонаи фурӯшӣ тамом шид. ростӣ барои шумо гарани меҳнат кардем, шумо ҳам дастгирӣ кунен. ҳамин хонаҳои ҳамирӯза иншоалло 80% савдо мешаванд бачаҳо азиз. номеро барои реклама кардан, мошин, замин, хонаву квартира, техника чизе боша агар дар ватсап роӣ кунен, видеонавор карда худохоҳ рекламаи гизалаш мекунем. лайкотона ҳозир бизанен. дар канали мо ҳамун тугмачаи подписатсия дар поён аст, амро биҷиқенда. баъдан дар ҳамун таги камтар нависен ки Савдо ТВ ба пеш, аз куҷо то чанд сума хона дар кор. навори баъдина тамошо кунем. мемонем иншоалло зиндаву сарбаланд бошем бачаҳо азиз.